дар шаҳри Хуҷанд давоми 6 моҳи охир 13 корхонаҳои хурду бузурги саноатии нав мавриди истифода қарор гирифт. Бо ба истифода додани ин коргоҳҳои нав шумораи умумии корхонаҳо дар шаҳр ба 176 адад расид, ки маҳсулоти он эвазкунандаи воридот мебошад. маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаҳои саноатии шаҳри Хуҷанд ба 16 давлатҳои хориҷӣ содирот шудааст. Дар ин бора субҳи имрӯз санаи 13 июл раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. маҳсулотҳои ивазкунандаи воридот ба маблағи 265 миллион сомонӣ истеҳсол гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сифари гашта 51,3 миллион сомонӣ ё 24,5% зиёд мебошад. дар ин давра аз 125 намуд маҳсулотҳои асосӣ истеҳсоли 85 намуд ё нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 зиёда аз 100% таъмин карда шудааст. инчунин номгӯи намуди маҳсулотҳои саноатӣ низ зиёд шуданд, ки онҳо асосан аз ашёи хоми маҳаллӣ истеҳсол гардида ба 16 давлатҳои муштараку манофеъ содирот карда шуда истодаанд. маҳсулотҳои содиротӣ ки аз ҷониби корхонаҳои шаҳр истеҳсол мегардад ин ранг, маргарин, либосҳои варзишӣ ҳарбӣ, ноқилҳои электрикӣ, дару тирезаҳои замонавӣ ва дигар аз маҳсулотҳо мебошад, ки ба талаботи стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода таъкид намуд, ки маҳсулотҳои содиротӣ асосан ба кишварҳои муштаракулманофеъ содир карда мешавад ва харидорони худро пайдо кардааст. корхонаи коркарди нави истеҳсоли маргарин ва равғани зарди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди субҳи зарин, хатти нави истеҳсолӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хуҷанд Агро ва корхонаи коркарди маҳсулоти ордӣ ва нонии соҳибкори инфиродӣ Ҷумъабой Абдулҳакимов ифтитоҳ гардид. дар ин корхонаҳо бо истифода аз технологияи муосир коркарди маҳсулоти воридотивазкунандаю ба содирот нигаронидашуда ба роҳ монда шудааст. чораҳои андешшудаи босубот барои зиёд гардидани иқтидори истеҳсолии маҳсулотҳои рақобатпазиру воридотивазкунанда, ҷойҳои нави корӣ, ҳаҷми сармоягузории дохилию хориҷӣ, ҳаҷми маҳсулоти содиротӣ ва манбаъҳои андоз ба бюҷети давлатӣ заминаи устувор гузоштаанд. яке аз мушкилоти соҳаҳои хоҷагии халқи вилояти Суғд ин вуҷуд доштани қарзи музди маош ба ҳисоб мерафт. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ҳангоми нишасти хабарӣ иттилоъ дод, ки имрӯз дар корхонаҳои буҷетии шаҳри Хуҷанд ба истиснои бахши хоҷагию коммуналӣ қарзи музди маош ҷой надорад, зеро ба маблағи 60 миллион сомонӣ музди меҳнат якҷоягӣ бо андози иҷтимоӣ пардохт карда шудааст, ки ин 49,9% хароҷоти умумии буҷети маҳаллиро ташкил медиҳад. дар раванди бунёдкориву созандагӣ бинокорони шаҳр саҳми назаррас аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои молиявӣ маблағгузории асосӣ 169,8 миллион сомониро ташкил дода ба маблағи 135,4 миллион сомонӣ корҳои сохтмонию васлкунӣ ба анҷом расонида шуданд, ки он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан 166,6 ва 165,5%ро ташкил медиҳад. дар нишасти матбуотии раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода бес аз 40 журналистони вилояти Суғд иштирок намуда баъди шунидани ҳисобот ба бахши суолу ҷавоб гузаштанд. 14 нафар хабарнигорон наздик 30 суолу масъалаҳоро ба Фирдавс Шарифзода пешниҳод намуданд, ки он ҷанбаҳои таҳлилию ошкоршавии камбудиҳо ва ҳалли мушкилотро тақозо менамуд. дар масъалаи ҳамин таъмини пули Исмоили Сомонӣ дар нишасти матбуотӣ қаблӣ шумо гуфтед, ки аз душанбе намояндаҳо он даъват карда ҳастанд, медоянд, мединанд. ҳамин натиҷа чӣ шуд? пули ки шумо гуфтед дар ҳақиқат оиди ин масъала мутахассисон аз пойтахти кишвар омада буданд. аллакай тамоми сметаҳои хароҷотҳои кардагӣ оиди ин масъала корбарӣ карда истодааст. аз ҳисобе ки ба он маблағҳои калон зарурият дорад барои ҳамин камтар ҳамин қафомонҷунде ки оиди ин масъала мо корбарӣ кардаостем бояд ки ҳалли худро ёбад. ҳамчунин дар нишасти матбуотӣ аз вазъи эпидемиологии шаҳри Хуҷанд вобаста ба коронавирус маълумот дода шуд. Фирдавс Шарифзода мегӯяд вазъ нигаронкунанда буда, ҳоло корҳои безараргардонӣ дар манбаъҳои ошкоршудаи гирифторони ин беморӣ сари вақт анҷом дода мешавад. ҳамчунин беморон ба беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд мавриди табобат қарор доранд. барои беҳтар шудани саломатии онҳо маркази назорати давлатии сентари эпидемиологии шаҳр чораҳои саривақтӣ меандешанд.
сиёсати соҳаи тандурустиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аввалин ҷумҳурии Тоҷикистон мебарад. Аз ин лиҳоз дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аввалин ҷумҳурии Тоҷикистон риёсат ва шӯъбаи иттилооти махсуси соҳаи тандурустӣ ташкил карда шудааст ва фаъолият дорад ва нисбати маълумотҳои оморӣ дар соҳаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистонро ин шӯъба ба ӯҳда гирифтааст ва маълумотҳо метавонед тибқи сомонаи интернети ноҳтиҷӣ ҳамаи маълумотҳое ки оморӣ ҳаст аз он хабардор шуд. Барои гумонбарон ва беморони гирифтори бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 зиёда аз 1030 катҳо омода шудааст. яъне дар заминаи 3 беморхонаи сироятӣ шаҳру ноҳияҳо ва дар заминаи ки мо рӯзҳои наздик дар заминаи беморхонаи ноҳияи рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Гафуров оғоз кардам, зеро шароити корӣ ва нигоҳдории бемордаро хуб бароҳонда шудааст, фаъолият карда истодам. ва ҳамзамон шӯъбаҳои сироятӣ ки дар заминаи беморхонаҳои марказии шаҳру ноҳияҳои вилоят фаъолият доранд ва ҳамчун шӯъбаҳои госпиталӣ барои ин намуди беморон кор мекунанд ва фаъолият аллакай бурда истоданд. дар нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода наздик 30 масъала мавриди таҳлил қарор гирифт. Масъала ва мавзӯъҳои дигари нишасти хабариро дар гузоришҳои минбаъдаи барнома матраҳ хоҳем кард. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.